ассалому алайкум бачаҳо. Инак боз ният кардем ки як видеои нав барои шумо бурорем. Рости бисёр маълумото дар бораи Корея, дар бораи кор бисёр ҳамшид рости гап камтар мумкин бисёриҳоро дилгир карда боша. Инак ният кардем ки дар бораи тарзи ҳаёти мардуми Корея ё ин ки сатҳи зиндагишон камтар як маълумот диҳем. Шояд видеои профессионалӣ шидагӣ ҳам набоша, лекин аз сидқи дил шидагӣ барои ҳавай дастгирӣ кунен, подписка кунен, лайк монен. ҳазор раҳмат. Иншоалло боз видеои нав мебинем. дар Кореяи ҷанубӣ сатҳи зиндагӣ баландай ва ё зиндагӣ мекунанд. Мисол дарам хеле домое ки ҳолон ки ман камтар маълумоте ки ҳозира шумо да метиҳем, иншоалло маълумотҳое ҳастанд ки ягон шаҳри мисол бо ё ягон шаҳри пешрафтааст не, як райончаи майдаи хурда какай. Анам хеле карта аст дар пеши домошон, ҳама адресҳо, ҳама кадом дом дар куҷо ҷойгир шидагӣ ҳамаш дар ҳамиҷа аст. эшои домошонам хеле ҳамаш сабзазорай, гулу гулкорияй, ҳамаш табиияй, мисол хушрӯ кардагӣ фақат барои зиндагии мардум. баъд мисол маълумотҳо ҳаст дар бораи ки корейцо биноишон ё ин ки зренишон пастай, барои ҳавайам хеле рақамҳои калон дар болои дом навистагиай барои мисол ба осонӣ ёфтани дом. поёни анам хеле домо ҳамаш парковка барои мошино. қисӣ намекашанд барои мошин мондан ё ки ҷангу ҷанҷол, кашокашӣ, сигналтии ҳама вақт намедурорам, мошинша дар ҷош мемона ё ки вақти бомадан бо мегирам мебуроям. барои вақтшона хуш гузарондани кӯдакошон анам хеле ҷойҳои бехатар сохтагиянд барои мисол майдончаҳои варзишӣ хурде ки мисол айрезинг поёнаш резинай, мисол ягон кас агар ягон кӯдак ғалта онҷош ягон кор намешава, мебиёнд бозӣ мекунанд, бегони ҳамаш бо хонаш мераванд. Неҷа хоҳарои худмонам мусалмонҳо ҳастанд, сатр пӯшидагӣ омада зиндагӣ карда хеста рафтан мегиранд, ягон мушкилӣ нест. ҳам сохтагӣ анам хеле ҷоҳоро ки фақат мисол мардумаш зиндагӣ кунанд. корейцо тарафдори тарзи ҳаёти солим ки ҳастанд, барои ҳавай дар пеши ҳама домам хеле бепул тренажёр мондагиай, касе ки хоҳад рафта саҳар бегонӣ абетӣ машқ кардан мегиранд. барои кӯдакошонам хеле майдончаҳои кӯдакона сохтагиянд ки кӯдакҳо бозӣ мекунанд, ягон чизи зараровар надорад. поёнаш резинкаи, агар яке кӯдак ғалта ҳам ягон ҷош ягон чиз намешавад. Шана иҷа мактаб шонай, мактаб дар пеши мактаб майдончаи варзишӣ стадионае ки алафай ба ҳузур кае ки хости бозӣ мекунӣ, мисол бо медурои дарса мехонӣ. пеши ҳама домда хеле велико мондагиай, баъзеш қулф кардагиай, баъзеш қулф кардагӣ нест. Ягон кас ягон чиза кордор нестай, дузӣ умуман нестай, дар ҳама ҷо камера задагиай, ягон кор кунӣ сраза меқапанд. мусуркаҳошон чӣ хелай хеле қутиҳои кабуту сурх ҳастай, либосошона мебаранд, дар сурхаш мепартованд, ҳама шуштагӣ уту кардагишам ҳастай, баъзе дигар чизоша дар салофан мегиранд мепартованд. сатҳи зиндагишон ҳамин маълум мешавад. ин ҳамин чизое ки дидестем ҳамаш дар мусор партофтагиай, матрасҳои нав тарафта мебел.